рейтинг 2021 номзадҳо ба номинатсияи раиси сол. Дар номинатсияи раиси сол се номзад интихоб шуданд: Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд ва Баҳовиддин Баҳодурзода, раиси шаҳри Исфара. Шумо метавонед ба ҷонибдории номзади арзандаи худ дар сомонаи пресатиҷӣ овоз диҳед. Номзади аввал: Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе. Рустами Эмомалӣ раиси ҷавон ва соҳибтикор аст. ӯ кам сухан мегӯяд ва худро дар амал нишон медиҳад. Дар атрофаш ҷавононеро ҷамъ овардааст, ки аз IT технологияи муосир бархурдоранд. Аз дастоварди бузурги ӯ бунёди командаи таҳсилдида, ҷӯянда қолабшикан аст. Шаҳри Душанберо ӯ дар чанд соли охир ба яке аз шаҳрҳои зебову намунавии дунё табдил дод. Вай тавонист дар заминаи ошти додани меъмории шарқу ғарб шаҳре бунёд кунад, ки шаҳрсоз будани мардуми тоҷикро дар Осиёи Миёна собит созад. ӯ дар қалби хомӯшии Душанбешаҳр гулхани маърифат афрохт ва онро ба маркази фарҳангии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил табдил дод. қомати баланди биноҳои Душанбешаҳр ба сари баланди сокинони пойтахт соябон шуд. бунёди роҳҳои бисёрқабата, ҳалли мушкилоти нақлиёти ҷамъиятӣ, ба роҳ мондани робита бо мардум аз дастовардҳои асосии ӯ ба ҳисоб мераванд. ҳоло ӯ талош дорад, ки Душанберо ҳамчун маркази саноатӣ ва содиротии маҳсулот ба кишварҳои хориҷ ва шаҳри ҳамешасабз табдил диҳад. наҷоти хонамӯзаи қаҳрамони Тоҷикистон Садриддин Айнӣ, расидагӣ ба қазияи Мадина Муҳаммадҷонова, дастгирии мардуми камбизоат маҳбубияти ӯро фарохтар аз доираи Душанбешаҳр бурд ва дар паҳноии Тоҷикистон ва берун аз ҳудуди он шӯҳрат ва маҳбубият пайдо кард. шумо ҳам метавонед назари худро нависед. мо онро ба нашр мерасонем. ҷонибдории шумо аз Рустами Эмомалӣ дастгирии насли ҷавон ва ояндадори Тоҷикистон аст. номзади дуюм: Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд. Раҷаббой Аҳмадзода чеҳраест, ки дар як муддати кӯтоҳ тавонист худро ҳамчун бунёдкор ба мардуми Тоҷикистон муаррифӣ кунад. танҳо дар як соли охир бунёд гаштани чандин корхонаҳои саноатӣ дар ҳудуди вилояти Суғд далели ин гуфтааст. ба истифода додани иншооти маорифу тандурустӣ, бунёди боғҳои интенсивӣ, бозгӯи ташаббускорӣ ва бунёдкории ин раиси майдони ҳарбии бунёдкорист. ӯ ҳамеша дар тараддуди кор аст. гоҳ барои қабули шаҳрвандон ба шаҳру ноҳияҳои вилоят мераваду гоҳи дигар дар сардиҳо ба дудмонии зери дарахтон ва пахтачинӣ машғул аст. гоҳ ӯро метавон дар корхонаҳои вилоят диду гоҳи дигар дар мулоқотҳо ҷустани шарикон дар хориҷи кишвар. бастани созишномаҳо бо бисёре аз шаҳру вилоятҳои Русия, Беларусия ва дигар кишварҳо шоҳиди васеъ будани дидгоҳи раиси вилоят аст. ӯ тавонист вилояти Суғдро ба локомотиве табдил диҳад, ки қатораҳоро ба пеш мебарад. ӯ бо мардум аст ва раиси мардумист. дари утоқи кории ӯ чун лабони шукуфонаш ҳамеша барои сокинони вилоят боз аст. овози шумо ба ҷонибдории Раҷаббой Аҳмадзода, дастгирии раисони бунёдкор ва ташаббускор аст. номзади сеюм: Баҳовиддин Баҳодурзода, раиси шаҳри Исфара. як рукни пурсиши имсола фарогири шуҷоат, матонат, меҳанпарастӣ ва садоқат ба арзишҳои миллӣ буд. охири моҳи апрели соли 2021 Исфара дар гирдоби муноқиша ва ҷанг қарор дошт. низоъҳои хурди марзии Тоҷикистону Қирғизистон, ки солҳост идома дорад, билохира ба муноқишаи мусаллаҳона табдил ёфт. ба амнияти марзии кишвар хатар ворид кард ва боиси марги даҳҳо шаҳрвандони осоиштаи Тоҷикистон гардид. дар ин лаҳзаҳои ҳассос Баҳовиддин Баҳодурзода ҳамчун раиси содиқ ба арзишҳои миллӣ дар сафи пеш қарор гирифт, ҷони худро зери хатар гузошт ва ҳамчун коваи оҳангар пешдомани сурхашро ливо карда буд. байрақи Тоҷикистонро боло бардошт, пеш рафт. дар ин муқоимат ӯ муқобили аҷнабиён қарор гирифт, захм бардошт, вале бо вуҷуди он майдони муборизаро тарк накард ва мардумро ба ҳимояи марзу буми Тоҷикистон ҳидоят намуд. Баҳовиддин Баҳодурзода аз ҷониби респондентҳо ба ҷумлаи 3 нафар раисони баргузида ворид шуд ва ғолибияти ӯ марбут ба шумост. овоз ва назари шумо барояш ҳалкунанда аст. нависед ва овоз диҳед.